امروز در قصر ملت اساسگزاری سلҳу وحدتی ملی پشوای ملت президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Ноиби президенти Бонки ҷаҳонӣ хонум Анна Бйердеро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили ҳамкории кунунӣ ва дурнамои робитаҳои Тоҷикистон бо Бонки ҷаҳонӣ мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз сатҳи ҳамкории дуҷониба аз ҷумла аз тарафи Бонки ҷаҳонӣ давоми 28 соли шарикӣ маблағгузорӣ шудани 100 лоиҳа дар соҳаҳои мухталиф ба маблағи умумии $2.1 миллиард амрикоӣ изҳори қаноатмандӣ карданд. зимни мулоқот масъалаҳои вазъи Тоҷикистон дар давраи бемории COVID-19 таъсири он ба вазъи иқтисодиву иҷтимоии кишвар, ҳамкории ҳукумати Тоҷикистон бо шарикони рушд барои пешгирии ин бемории сироятӣ ва бартараф намудани паёмадҳои он муҳокима гардид. изҳори умед карда шуд ки Бонки ҷаҳонӣ ҳамчун шарики боэътимоди ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин давраи ҳасос барои амалӣ намудани нақшаҳои минбаъдаи ҳукумати кишвар дар самти бартараф намудани паёмадҳои пандемияи коронавирус ва таъмини рушди устувор саҳмгузорӣ боқӣ мемонад. дар рафти вохӯрӣ ҷонибҳо ҳамчунин масъалаҳои ҳамкории минбаъдаро дар соҳаҳои энергетика, нақлиёт, дастгирии буҷети давлатӣ, рушди бахши соҳибкорӣ, бартараф намудани оқибатҳои ҳолатҳои фавқулода ва офатҳои табиӣ баррасӣ карданд.